ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ҳама каса як бори дигар хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза мо мисли ҳар вақта гап мезанем дар бораи 13 мошини фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои аҷоиб бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун, боварӣ дорам мошини дилхоҳта меёвӣ. Ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба тариқи имо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошед дӯстон. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо мебурояд. Марҳамат ва мо боша наворро сар мекунем. Рафтем. Якам мошини фурӯшӣ ҳастай ГАЗ 53. мошини боркаш соли барорӣ 1687. сӯзишворӣ бошад бензин. мошин гуфтаа ҳама ҷо созай, камбудӣ надорад, 100%, мотор раднои хичай, балонош 70%, срочно фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Муъминобод қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 26 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 172 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаа марҳамат занг занед, бо муомила дора арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. марҳамат занг занед. дуюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexika соли барорӣ 1997, мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш техасмотор нав срочно фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Зафаробод ва нархша боша гуфтесай 14 000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонед 93 000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед, биёен бо арзона мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай BMW 5 Series S соли барорӣ 1999, кузофи седан, мотор 2.3 литрай, сӯзишворӣ боша бензин, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, гази евро 4 задагай, 4 баллони нав дора, кожни салон, срочно фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 27 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 179 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай, дошта бошем гуфтае пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагира ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли барорӣ 1998, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин мега қарор дора, соҳибаш кондисионер дора, лук дора, техасмотор 1 сола, камбудӣ надора. мошин срочно фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ва нархша боша гуфтесай 33 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 219 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед, биёен бо арзона мекунемша. савдо дар пеши мошин мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай Daewoo Nexika соли барорӣ 1996, кузов седан, мотор 1.6 литрай, сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб, ҳуҷҷат надора, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 11 800 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 78 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. канали моро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем. шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли барорӣ 1995, мотор 1.8 литр, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб, чашкиёш гуфтае вапше варид надорад, тозаҳакай мошин, ҳуҷҷат дора, балоно 4 та нав, мотор соатвори кор мекунад, расход вапше надора.
фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе ва нархша боша гуфтестай 25555 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 169000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед бо биёен ай пеш арзон мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафта мошини фурӯшии Daiwon Nubira соли барориш 1998 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша гази бензинаи коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби корӣ қарор дора мега фавран фурӯхта мешавад. камтар краскаш кор дора камбудӣ нест дига срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Мастчоҳ қарор дора ва нархша боша гуфтеса 11000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 73000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай бо арзон мешавад. алиш ҳам мешавад ба ягон намуд гову мол карочи вариантҳо боша гуфтай пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F соли барориш 1998 кузови универсал мотор 1.6 литра сӯзишворӣ боша гази бензинаи коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дар ҳамин ҷо гуфтаи соҳибаш мошин 100% бекамдия срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе ва нархша боша гуфтеса 23000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 152000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед бо муомила дора арзонам мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи хуб шкадай марҳамат занг занед. наҳум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Vectra A соли барориш 1994 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша гази бензин коробкаш механика. мошин гуфтай ҳамаш навай мотор 100%, хадавои 100%, коробкашам 100%, яксола ҳуҷҷат дора, задагӣ пусидагӣ надора. мошин гуфтай солаш 93 ҳамаш ай 95 кадагием камбудӣ надора, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе ва нархша боша гуфтестай 19500 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 129000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёен бо арзонам мекунемша камтар. барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ҳастай Hyundai Starex соли барориш 2000 сол кузов минивен мотор 1.8 литра сӯзишворӣ бошад дизелай коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтеса 23000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 152000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай бо арзон мешавад. алиш ҳам мешавад вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагира ва пурра ва аниқтара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ ҳастай Vaz 2112 соли барориш 2004 кузови хетчбек мотор 1.6 литра сӯзишворӣ боша газай бензинай коробкаш механика. мошин гуфтай гази бензинаш ҳардаш кор мекунад. хадавои балоно ҳамаш созай, задагӣ пусидагӣ надора. пешқафо тормозо суперай, нарӯшка камтарак кор дора, срочна фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри ваҳдат ва нархша боша гуфтесай 14000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 93000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай арзонам мекунемша. варианти алиширам ҳастай дошта бошем пешниҳод кунем вариантора. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ҳастай Mercedes-Benz V124 соли барориш 1987 мотор DV0 сӯзишворӣ бошад дизел коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб, мотор 100%, коробкашам 100%, балоно боша 70%, хадавоишам 70%, акклиматори нав дора. срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Ашт қарор дора ва нархша боша гуфтеса 24000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 159000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо арзонам мекунемша. барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. марҳамат занг занед. нархи хуб шкадай мошинаи даст натен.
13 ماشین فروشی اوپل استرا اف سال براریش 1997 موتور 1.6 لیتر سوزشواری باشه بنزین کروبکش مکانیکا ماشین در حالت بهترین قرار داره CD سالن حجت 7 مایدی هسته بالون نو موتور نو کمبودی نیست است روشن فروخته می شود این حال ماشین در شهر کلوب و نرخش باشه گفته است 3500 سومون که با روبل امروزه می شود 210,000 روبل خریدار انیق با شکل با معامله داره ارزان هم میکنیم شه برای معلوماتی بیشتر به دست آوردن برادرها به رقم‌های در روی اکران مراجعه کنین و معلومات پورا و انیق‌تر از خود صاحب ماشین دریافت کنین و برادرای عزیز در همین جا امروزه اعلان‌های ما مثل هر وقت به انجام میرسه رحمت که نورت تا آخرت تماشا کردین زنده باشین دوستان دستگیری ما رو فراموش نکنین ما هر روز اعلان‌های نو با نوی ماشین‌های فروشی داریم تا نوار آینده در هر کی جای باشین خودتون احتیاط کنین خداوند نگهبانی هر یک ما شما باشد تا نوار آینده خیر